Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. ситораи UFC ҷангвари вазни сабук Пэдди Пимблейд оиди муҳорибаи дар пеш истодааш зидди ветерани UFC Тони Фергюсон фикрҳояшро баён кард. ман ҷанги ҳақиқӣ мехоҳам. ман ба он ҷо баромада ҷанги хунин ташкил мекунам. дар ин муҳориба дар ҳама ҳолат ман мағлуб мешавам. агар ки ӯ маро шикаст диҳад, пас ҳама мегӯянд ки туро ҳатто Тони Фергюсоне шикаст дод ки карьераи ӯ ба поён рафта истодааст. ана агар ки ман ғолиб шавам, пас мегӯянд ки ин ғалаба ягон маъно надорад, чунки Тони ба монанди пешина нест. ҳатто нигоҳ нокарда ба он ки ҳама ба ғалабаи Тони боварӣ доранд, ман боварӣ дорам ки ғалаба дар муҳориба зидди ӯ ба ман ягон чиз намедиҳад, гуфтааст Пимблейд. бале дӯстон, ҳамааш ҳамин гуна аст. ғалаба дар ин муҳориба ба Пэдди Пимблейд ягон чиз намедиҳад, чунки Тони Фергюсон 6 мағлубияти пайдарҳам дорад. ана агар ки Пэдди шикаст хӯрад, пас аксияи ӯ сахт ба поён меравад. ногуфта намонад ки муҳорибаи онҳо аллакай шаби 16 ба 17 декабр дар турнири UFC 296 баргузор мегардад. тобови ҷангвари вазни сабук Бенил Дариуш гуфт ки аз муҳориба зидди Арман Царукян чӣ интизор аст. Арман ҷангвари хуб аст. ӯ дар октагон ҳама корро карда метавонад ва дар ҳама мавқеъ хатарнок аст. ман бесаброна ин муҳорибаро интизорам то ин ки ин вазифаро ҳал кунам. фикр мекунам ки Царукян дар стойка аз гамро дида зуртар аст ва ин чиз ба ӯ имконият медиҳад ки гӯштини худро хубтар истифода барад. Арман аввал зарба мезанад ва баъд кӯшиш мекунад ки гӯштин гирад. гамрод кӯшиш кард ки бо ман гӯштин гирад. ана Арман бошад кӯшиш мекунад ки дар стойка зиёдтар кор кунад. ман санҷидан мехоҳам ки оё ман ӯро ба замин афтонда бозии худро пеш бурда метавонам ё не. вариантҳо зиёданд. барои ҳамин муҳорибаи мо ин қадар шавқовар аст, гуфтааст Дариуш. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Бенил Дариуш ва Арман Царукян аллакай шаби 2 ба 3 декабр дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонад? метавонем фикротонро нависен. мо бошад мегузарем ба дигар хабар. чемпиони ACA дар вазни 57 килограмм Қурбан Гаджиев оиди рақиби дар пеш истодаи худ Аъзам Ғафоров фикрҳояшро баён кард. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ин муҳорибаи хуб мешавад. дар ин муҳориба ҳамаи корро гӯштин ҳал мекунад. тоҷико мехоҳанд ки ман дар стойка ҷангам. барои ман дар стойка ҷангидан проблема нест, аммо барои оне ки ман малакаи аз ҳама сахти худро истифода набарам, онҳо бояд ки маро бо пул ҳавасманд кунанд, навиштааст Гаджиев. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Қурбан Гаджиев ва Аъзам Ғафоров дар якдофинали гран-при вазни 57 килограмми ACA мегузарад ва ғолиби муҳорибаи онҳо ба финал баромада барои $1 миллион ва камарбанд меҷангад. айни замон саҳнаи айниқи муҳорибаи Аъзам ва Қурбан маълум нест, аммо фикр мекунам ки ба наздикӣ маълум хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.